салом. Аввалин суоле ки бародар пага мембри бенамози ба намози пага мембри. вақте мурдӣ паямбар гуфтеса, ин сухани паямбар аст. мегӯяд ки аввал чизе ки тира рост мекунанд мепурсанд ҳамин аст, намозта адо кардӣ ё накардӣ. аз ҳамин шуморо мепурсанд бародари азиз. вақте пурсад ки намозта адо кардӣ ё накардӣ, охир баҳтарин мешавад ки мақсад ки хай нахондум ё ки охир ин гапа гуфтанда медонӣ чӣ қадар бародари азиз барои ту хиҷолат мешавад. барои бародари азиз бенамоз набошед шумо. намозона дар ҳама ҳолат хонед. ҳар замон ҳамин соати умри шумо тамом шиданаш имкон дорад. ҳар замон. бедил мегӯяд як ваҷаб роҳ аст бедил аз ту то домони хок, то қавристони ҳамон ки мебаранд мегуронанд байни қавристони байни ту мега як ваҷаб аст, дур нест. як ваҷаб роҳ аст бедил аз ту то домони хок. дар сари мижгон чӯ ашк истодаӣ ҳушёр бош. ранги ҳамин ашки сари мижгонӣ ё ин замон меафти ё замони дигар. бояд шумо барои чӣ паямбар мегӯяд истаида лилмавт қабла нузули лмавт. пеш аз оне ки марг ба суроғат меяд тайёр бош. тайёр ба маънои ин нест ки шумо бишино. тайёр ин аст ки намозакон хондагӣ аст. касеро дар ҳаёт тӯҳмат накардам, ҳаққи касеро нахӯрдам, зани касеро дастдарозӣ накардам, ай ҳаромҳои ӯ истифода накардам. бародар, тайёрим ҳамин аст, ҳама тараф тайёрам. пайғамбар саллаллоҳу алайҳи вассалам гуфтааст ки то агар тайёр набошӣ сарта дар болиш намон. тайёр ка ҳамара сарта болиш намон, шояд дар ҳам хобу ҷонта бигирад. бародарои азиз, аз Аллоҳ битарсед. зеро ҳаққи тарсиданӣ ҳам дорад. худо парда кунад ин кору рафторои мо шуморо ки вақте дар мо шумо ин амалҳо набошад айбе дар мусалмон. худованд бозам қайдтон имонотонро комил кунад. майли муҳаббат хоҳиш шумо бо бадии худо зиёд гардонад. ҳамеша шумо вақте дар ғарибиест, дар сафаре, худованд коротонро кушоиш бидаву баро битаву ва Аллоҳи меҳрубон бозам тавфиқотонро зиёд кунаву худо таъсиртонро зиёд кунад, барору баракат кунаву ва Аллоҳи меҳрубон гузаштагонтонро раҳмату мағфират кунад, бемориётонро шифо кунад. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. السلام عليكم ورحمة الله.